тақрибан дар 30 соли ахир барои нахустин бор канали Калони Ҳисор ба таври куллӣ тоза карда мешавад. ин иқдомро мақомоти масъули Тоҷикистон бо ҳамсоя кишвари Узбекистон дар асоси як созишномаи муштарак роҳандозӣ карда истодаанд. Узбекистон барои анҷоми ин кор 9 экскаватор ва хароҷоти сӯзишворӣ ва коргаронро фиристодааст. бо дастгирии директори агентии беҳдошти замин ва раёсати байнуҳоявии Ҳисор ҷойи хоб хурду хӯрок аз тарафи мо ташкил карда шудааст. меҳмонон мана кора нағз бурда истоданд. ҳоло канали Калони Ҳисор дар як сол то 170 миллион метри мукааб об интиқол медиҳад. масъулон мегӯянд пас аз тоза кардани куллӣ имкон ҳаст ҳаҷми интиқоли об аз тариқи канали Калони Ҳисор то 200 миллион метри мукааб дар сол афзоиш ёбад. дар охири канал дар пикати 499-70 мо обпарто дорем. об бо дарвозаҳо дар дарёи Қаратоғ мепартоем. об бо дарёи Қаратоғ ва дарёи Тупаланг Шеркент якҷоя шуда ба ҷумҳурии Ӯзбекистон мегзарад. канали Калони Ҳисор ки аз дарёи Душанбе сарчашма мегирад 10 000 гектар дар қаламрави вилояти Сурхандарёи Ӯзбекистон ва 15 000 гектар дар водии Ҳисорро обёрӣ мекунад. ҳамчунин манбаи оби ошомидании сокинони деҳоти Шафати ин канал мебошад. об фарроғ мешавад. метавонем ки мана ҳамсояро овтем ба ҷои 31 куб мебарсанд, ана 40 куб, 45, 50 куб ғунҷоиш метиҳӣ. беҳад фоидаи калон дорӣ ҳамада. канали Калони Ҳисор ҳудуди 50 километр тӯл дошта бунёди он соли 1940 оғоз шуда соли 1942 замони авҷи ҷанги бузурги ватанӣ мавриди истифода қарор гирифтааст. ин канали бузург бо нерӯи дасти ҳудуди 1500 нафар коргар аз ҷумҳурии Тоҷикистон ва аз феврали соли 1941 ҳудуди 25 000 коргар аз Узбекистон ба таври ҳашар канда шуда замони шӯравӣ махсусан барои ниёзмандиҳои кишоварзони Узбекистон бо об истифода мешуд.